Полковник Ким Чен Ин. Лабай. Саша Москвара да Москва задиян Сабринаи Назри айболои шеш шикоят кардани. Ҳай кагани ба корхона ра бурем ку чӣ гапа? ку Сабринаи Назри нақл ку шейх хатиб Саша Москва чикор када? 핵무기 타격으로 서울만이 아니라 워싱턴 지붕까지 불바다로 만들 것입니다. 이 аризата да танаи девол бинавис бира. Ами Сабрина дава набоша. Сабрина? Тоба Сабрина ку? Нашинохтам донширги. Ава духта тест ки 1 соат рӯ тамешӯи 3 соат шпакловка мекунӣ. вақт гонози бачо ғам метиан гап мепардан безор кардан аҳамият надиҳед сарахам кунӣ рафтем чӣ бай халишид мо чӣ безебем хай то безеби не ки мо хушрӯем ку кашин либосотуна як бор дига мегзарем мо метонем моро намешава ман кардан рафтем як бор дига идов рақс карда мерем думбара ҷумуда аму рақсои заказно анаму шабнами суроёда мекардем ку анаму ҳама каса мерем мо чӣ уродем ё геям ба фикрам шогирдои Саша Москван чӣ натури мо палибомо хушрӯем ҳамамон хушрӯем рафтем инҷа бо шумо хубу бе шумо хуб таъхир рафтем мо шавар тавон нашава айтали гум нашай ин аст бакама во бала қирбон презадеси чӣ сағра чӣ фаҳмдӣ вай мебина ҳамара намехом дигар ман бинам ранги рӯи тора бевафо будӣ бара мегум ҷон бара ҳози ту дабару неси дар фикри хаёлу неси метони айда мераҳам камтарак беси ту мераи ман ҷон бара хела дурша имрӯз ки ту нашидӣ ай ту миём зурша ту фикр накун ки ман дар фикри туюм духтарако бисёрай дар ҳар тори мӯюм